ассалому алайкум ҳамдиёрони азиз, аъзоини гурӯҳи ангуру ва боғ. имрӯз 21 майи соли 2024 мебошад. Қарор дорем дар шаҳри Хуҷанд, минтақаи Сартоқай, дар боғи бародарамон Баҳодурҷон. Ва ман ба шумо нишон дода истодам гелоси навъи лапинсро. Мо орзу доштам ки ҳамин гелоси лапинсро бинам. Ман ниҳоли ин лапинсро оварда имсол дар душанбе ба фурӯш мондем ва фурӯхтем. ва худам намедонистам, шунида будам ки беҳтарин гелос аст. бовар кунед да, беҳтарин гелос, сахт ва мехӯред, роҳат мекунед, қарс мекунад дар таи дандонатон ва ширинам будааст. ҳозир мо дар ин бора қатъияке Баҳодур гап мезанем ва ман боз як навора ба ин гелоса ҳозир мо барои характеристикаш бармегардем. Мана ин боғе ки мебинед, акай Баҳодурҷон, ассалому алайкум. Хуш омадед ба гурӯҳи ангуру ва боғ. Ин чанд гектар боғ акаҷон инҷа? ин 1 гектар боғ. Чанд сола боғ ин? ин 3 солина боғ. соли хато накунам 2021 ин дарахтои мо аз як бача номаш Диловар гифта оварда шинондем. Гуфтан дарахти вай лапинс гуфтан. Нави лапинс. Лапинс акун беҳтарин будааст ме назар ба гелосои маҳалли мо? Ҳозир ин боғи монда, хато накунам агар 3 намуд гелос биромада, якум байнош чихели ки якташ моҳи апрелянда пухт, где-то баъд аз 22 апрел пухт. 22 апрелянда сурх шуд. Бо як намудаш мана ягон ҳафта пеш тамом шуд. Лекин ҳадди вай нигоҳ карда лапинс гӯем ки оли ранг нагифта ё мазза гифтаги аввал оли гӯем ки мана бисёриёш рангаш оли иқдам сурхи вай канеда ҳамҷа дусатиш канда гирифта беред инҷа. Мана ман шумо нишон метиҳам. Гӯем ки мана дастаманда мана оли иқдам субсурх вай нагифтааст, ранг нагифтааст, лекин ҳамина мехӯред маззаш дигар. Ин ҳоли ҳам напухтааст? Не, ҳоли не, ин ҳоли сипсиё мешавад. Сипсиё мешавад? Сипсиё мешавад. Беҳтарин гелос будааст. 3 сола будам ба дарахтои мо сигнални гӯем агар ҳамаш 200 грамм 300 грамм баъзеош то 1 килои бастаги ошай, лекин аз ҳамин сол полни ҳосилба даромад. Лекин бисёр гулкадаги буду, аз себеби оне ки дарахт ёштар ки ҳаст, ҳамаша қабидагиш не. ҳамдиёрони азиз, ин ҳамин валовой ҳаст ку, валовой ҳамунда монанд будасу, лекин ин қарс када шириниша гӯед ман хӯрдам, як роҳат будаса ина. Қандаш баланд будае? ҳозир бинед акун. пеши шумода ман шиканам шам. Мана обаш буромад. Ана. Донашам ҷудо мешавад, донаш майда. ин ҳоли хом. ин ҳоли хом, ҳа. ин ҳоли хом. Ин 10 июнь бояд тайёр шавад, 10 июнь вай мекунем, сони кандам чиндам сар мекунем. ин баъд экспертный вариант будааст. ин экспертный вариант. вақте ки ин дарахтҳои гифтосӣ ман гуфтам як дарахте ки ман фурӯхта тонам ҳосилише. Ина мефурӯшед? ин баъд дар бозор 2-3 рӯз меистад вайрон нашуда? Не, ин як боро вайрон, ин гуфт ки баъд аз кандан бо наздик қариб як 10-15 рӯз шумо гӯем ки ҳам то ҳаво бехолодильник бечи хранит карда метавонед гуфте. ҳамдиёрони азиз, ина бинед калониша. охи чӣ гумба? ин гелос ҳамиқа меша. лапинсаш чӣ будаша ман фаҳмидам. ин лапинсаш беҳтарин 4 дона дар дасти мана бинед. 4 дона. ана заказ кунед, имсол мо шумода лапинс биёрем аз Туркия. худо хоҳад манам лапинса истеҳсолотша мемонам, ака 3-4 сол дар кор манда. лекин ҳозираш тайёрша аз Туркия мебиёрем. ина бинед. ин беҳтарин гелос будааст. бо очабачаам нашудааст? Не, очабача намешавад. ин ҳозир гӯем ки аз сабаби боду ҳаво будан баъзеош сони дарахт ёш будан очабача баъзиш мешаду. Оянда ина гуфтаи ки ман ба ин калон донадони гӯем ки яктаи. ҷудо мебандад. ҷудо мебандад. хе сони чӯбчаш танаш меистад барои вай кардан, гӯем ки бисёртар истодан. ҳамахе. ҳамдиёрони азиз, мо ана боғи акаи Баҳодура тамошо кардем. бинеда боғи чӣ мегӯям, боғи ҳамин ба дараҷааш, боғи намунавӣ,
мана ҳамино гелоси лапинс мана ҳамино ҳамашон лапинс ва ҳозир аке баҳодира бо мегӯем ки барои мо фаҳмонад ки барои чӣ анинҷа бисёр бастагӣ будааст бинед ака барои чӣ гелосои шумо ин баргошт тоза ягон касал надорад мо ина коркардаша амоҳи феврал сар кардем моҳи феврали анда оз ман шумо мегӯям кане гӯяд чанд маротиба чӣ кор карда 29 феврали анда мо ина бо бардости 20% кати дарунаш бе этио арею сони павин гуфта ки дору кати ябо ҳамаша шута бромдем бардост ки жид киски тайёр ки аптека ба мефурӯшад магазин ба мефурӯшад магазини меҳроча ёванда амҷа гифта истода ҳамон кати шутим баъд аз вай хато накунам агар 13 апрел бо як бор дигар дору кати шудем барои ҳашаротош хато накунам NGO сони скор браво мосплан кати бо сони дуруни ҳамаҳамбе бо 1 килограмм мачивин қӯш кардем карбамид падкорм кард листивои падкорм карда 1 кило 200 литр оба 1 кило қӯш карда задем баъд аз 19 апрел бо як бор шуштем хато накунам браво турбо сони мосплан скор каратекти шуштем барои дигар ҳашаротоши ки мондагӣ буд баъзе тагои баргашт мондагӣ буд ҳамаша гифтам ҳозир нашунамои гӯем ки боғомо аз соли гузашта назар ба соли гузашта нартронишу ваҳош бисёр тез гӯем ки соли гузашта агар як сол ба ҳамин қадар рондагӣ бошад агар ин ҳозир уже як 2 маҳи ба яшбед ҳамин нартои рондост соли гузашта ягон бор ман вайкадагӣ набудам ин қадар аҳамият додагӣ набудам ин боғ сабзишаш беҳтарин сабзишаш беҳтарин баъзеш гӯем ки яку яхтанимта касал мефурод қавташа вай мекард ҳозир бо мо нақша гифтем ки баъд аз ягон ҳафта ябор баҳоша не ягон ҳафта не баъд аз 10 июни ки ябор ҳамин будагӣ сигнални гелосош ябор чинде худомо таҷриба омӯзӣ кунем чи ин чанд грамм мешавад чӣ хел мешавад кадом дарахтамо чӣ хел буровадост ҳамон ба сони баъд аз ҳам бо як бор шавад агар 200 литр оба як 6 кило мачивин андохта истода листивои падкорм ка мекунем баъди ягон моҳми кай баъди 10 июн بعد دهم میون برای سال آینده اینا بو بقوت برو بردن در کردن برو ها ما لیکن خاطر ماهی январ анда وقتی که زمینای یابو پول میگیم که جفت کردیم همش فقط یابو امسال بیده کردیم دیم متگاش به کدا من تگاش به 100 گرم امافوس پاتفته بودم امافوس خاطر نکن ادو طرفی درخت همین 40 مونیسو همش پاتفتم ҳамонам кор кадоса кун аку ве тарафи зимистон бакунам бо беҳтартар мешуд хай масал дир ка январ сар када ҳамиҳои кадим акун мисол ки боғомо нашунавош соли гузашта назар ба соли гузашта имсол бисёртар кор кардем дарахтомо бисёр хубтар шуд куним агар мегирем баҳодир ҷон худо хоҳад оянда ман амин ниҳоли такпайванди весела зиёд кардани весела зиёд вақте ман весела зиёд кардам ина баъд ба шакларои гибиҷӣ мекунем худо хоҳад бо оғои оянда кардани бошед мо шумода кӯмак мекунем такпайванди весел ба ҳамин лапинса пайванд карда метиҳем беҳтарин гелосо мешавад премиум класс ана ҳамин премиум высший класс ҳасту бо премиум анамин премиум классаш анамин ин бисёр хеле намебастааст ин ҷудо мебастаю ҷудо баъд калон мебастаа анаку як феъли хубии ҳамин весела ман гап занам кани эчи лапинса бинед оли ваяш хом ин дуташ салакак пухтагӣ думчаша бинед думчаш дароз ин таварневиди зур мекард думча дароз таварневид думчаш ба чинданаш осон лапинса ин ҳоли хом ин пазадагар сиёҳ мешавад ҳоли акр як ҳафта пас биедагар инҷа анинаша бинамда анинаша бинед анинашам зур шудагӣ ина бинед чӣ калон ана инҷа гиред ака дуташа ана инҷа гиред ин вообще пухтаст ана ҳардуша чинед ҳардуша абехаш гиред абехаш гирифта буруре ман ин аллакай сиёҳ шудааст ҳолам хом ина бинед чӣ калон ранг гирифтааст ин бо ба мазагиша гӯед ин як бозор буред агар кадом одаме ки ҳамина хӯрд ин фақат ҳамина харида хӯрдан мегирад ин ширин будааст лекин бо ман фаҳмидам ки формаи дил
فرم با من فهمیدم که اینا سکینه گفتنی با مزه تر بود است من سمرقند رفتنی خدا خواهد یک 10 روز پس گفتم میپزدم سکینه با من ببینم سکینش هم چشیده به خلق پیشنهاد میکنیم همدیوران عزیز به شما بعد گپ میزنم که درباره سکینه همدیوران عزیز من هم خیلی گلو زورها کنید برای که خلق تاجیکستان به خلق بسیار شده است همش به فروش دم خودی تاجیکستان میرد این پول میشود گلوس این پولی تپا تیار انا همدیوران عزیز حوض 1 کیلو گلوس همه خیلی در دوشنبه نمیدونم ممکن 30-40 سوم باشد خودی در طرفی حصار و شهر نو این گلوس ولی نیست این لاپینس نیست نو پیدا شد همدیوران عزیز در پناه خدا باشید با گروه انگور و باغ باشید